сиюҷа гузоришҳои варзишӣ ва рӯйдодҳои олами варзиш аз барномаи 7 рӯзи варзиш пешниҳоди шумо мегардад. Тамошобинони доимии телевизиони Баҳористон, салом. Дар студия Алиҷон Талбаков. дар маҷмӯаи варзишии Борбад маросими ҷоизаи супорӣ ба ғолибони мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба Шоҳмот барои дарёфти ҷоми пешвои миллат баргузор гардид. Ин сабқат равиши анъанавӣ гирифта дар 4 марҳила сурат гирифт. гузориш дар ин хусус. дар маросими ҷоизасупорӣ намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе иштирок доштанд. зимни сухан ҳозирин иброз доштанд, ки мусобиқаи мазкур соли дуюм аст, ки бо ибтикори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар заминаи сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардида дар он наврасону ҷавонон ҷалб карда шудаанд. Инчунин қайд гардид, ки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба Шоҳмот барои дарёфти ҷоми пешвои миллат дар 4 марҳила дар алоҳидагӣ байни варзишгарони касбӣ ва дӯстдорони варзиши Шоҳмот аз рӯи 3 категорияи синну солӣ наврасони то 14 сола, ҷавонони аз 15 то 30 сола ва калонсолони аз 30 сола боло баргузор карда шуд. ما بسیار خرسند هستیم که نسل نورس به این بازی شاهمات بسیار شوق و ذوق دارند و مقصد از برگزاری این مسابقه ترغیب و تشویق طرز حیات سالم و چهره های نو را باز هم چهره های نو پیدا کردن در این نمود ورزش. аз рӯи баҳогузории ҳайати ҳакамон дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба Шоҳмот барои дарёфти ҷоми пешвои миллат байни варзишгарони касбӣ миёни мардон ҷои якум ба Юнусов Азам аз дастаи вилояти Хатлон, байни бонувон мақоми аввал ба Мақсудшои ва Адиба аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, миёни ҷавонписарон ва духтарон Назаров Сино аз дастаи Хатлонду ва Негматзода Амина аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ сазовори ҷои аввал шуданд. ҳамзамон Азимов Сиёвуш аз дастаи Хатлонду ва Меҳронаи Дилшод байни наврасон мақоми якумро сазовор гардида бо ифтихорнома, медал ва мукофоти пулӣ сарфароз шуданд. Инчунин байни варзишгарони касбӣ даставӣ ҷои якум ба дастаи Душанбе 1, ҷои дуюм ба дастаи Душанбе 2 ва мақоми сеюм ба дастаи Суғ дода шуда бо тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ гардиданд. дастаи вилояти Суғ 2 даста монди, дар як даста ҷои якумро ишғол кардем, дар дастаи ваяш چی خیلی که میگوید کسبی میگوید در جای سیام روش خال کردیم. ما خیلی خرسندیم که نوارسان جدا هم بسیار اشتراک کردن. هر نوعی ها 6 نفری، 8 نفری، 10 نفری اشتراک کردن. ҳамчунин байни дӯстдорони варзиши инфиродӣ миёни мардон ва бонувон мақоми аввал ба Хуросониев Шоҳраҳмат ва Валиева Зуҳро аз дастаи Душанбе 2 супорида шуд. байни ҷавонписарон ва ҷавондухтарон ҷои якум ба Боев Саидмумин аз дастаи Хатлон 1 ва Қодирзода Нилуфар аз дастаи Душанбе 2. мақоми якум байни наврасон ба Асрори Рустам ва Хоҷаева Томириз аз дастаи Душанбе 1 супорида шуда бо медал, ифтихорнома ва мукофоти пулӣ сарфароз гардиданд. ҳамзамон байни дӯстдорони варзиш аз ҳисоби dastavî ҷои якум ба дастаи Суғд, мақоми дуюм ба дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва зинаи сеюм ба дастаи Хатлонду супорида шуд. ба хотири тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби васеъи сокинон ба варзиш машқҳои дастаҷамонаи пагои рӯзӣ ба ҳукми анъана даромадааст. дар ин замина дар боғу гулгаштҳои шаҳри Душанбе машқҳои пагои рӯзӣ ва пиёдагардӣ ба роҳ монда шуд. идомаи матлаб дар сюжаи таҳия гардида. машқҳои пагоирӯзӣ дар баробари кормандони соҳаи варзиш ва варзишгарон инчунин нафарони зиёди касбу кори гуногунро барои нигоҳ доштани саломатӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим бо ҳам овард. ин навбат гурӯҳи эҷодӣ тасмим гирифт, ки аз ҷараёни машқҳои дастаҷамона дар боғу гулгаштҳои пойтахт бо иштироки ҷавонони варзишдӯст сӯжа омода намояд. дар боғи ҷавонон беш аз 100 нафар устодону донишҷӯёни коллеҷи тарбияи ҷисмонӣ ҷамъ омада дар ин чорабинии солимгардонӣ фаъолона иштирок намуданд. ҳаракатҳои гуногуни варзишӣ аз ҷониби иштирокчиён дар сатҳи баланд иҷро карда шуд. ба иттилои масъулин, яке аз самтҳои асосии роҳандозии ин гуна чорабиниҳои солимгардонӣ бедор намудани ҳисси ватандӯстиву меҳанпарастӣ миёни насли ҷавон маҳсуб меёбад. баъди анҷоми машқҳо иштирокчиён суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи зарурӣ қироат намуданд.
дар баробари ин иштирокчиён пас аз хотимаи машқҳои пагоирӯзӣ ба пиёдагардӣ ки ба қавли дигар онро теренкур ном мебаранд машғул шуданд. Теренкур яъне пиёдагардӣ дар ҳавои тоза ва боғу гулгаштҳо табобати таълимӣ буда тобовариро рушд дода, кори системаи дилу рагҳо ва узвҳои нафаскаширо беҳтар мекунад, фаъолияти асабро хуб ва инчунин мубодилаи моддаҳоро ба вуҷуд меорад. Ҳамчунин дар боғи Аҳмади Дониш низ шумораи зиёди донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Саидмуъмин Раҳимов бо ҳам омада ба хотири саломатии худ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар машқҳои пагоҳирӯзӣ иштирок карданд. Ҳамин гуна машқҳо дар дигар боғҳои зебои пойтахт низ баргузор шуданд, ки сокинони Душанбешаҳр фаъолона иштирок варзиданд. Барои анҷоми машқҳои пагоҳирӯзӣ ва теренкур табиати биштосои мо басо мувофиқ аст. Хоса боғу гулгаштҳои пойтахти азизамон шаҳри Душанбе феълан ба як макони хуби пиёдагардӣ ва шуғл варзидан ба варзиш табдил ёфтааст. мушзани шинохтаи тоҷик Асрор Воҳидов дар доираи мусобиқаи RCC боксинг бо намояндаи Украина Данило Савченко вориди рақобат шуд. Дар ин вохӯрии ҷолиб, ки ҳазорон мухлисон, ҳаводорон ва дилбохтагони ин намуди зебои варзиш ҳунари Асрор Воҳидовро тамошо ва бо нидоҳои аҳсану офарин тарафдориаш мекарданд, ӯ ғолиб омада медали тиллоро соҳиб гардид. Дар ин сабқати ҷолиб мушзани шинохтаи тоҷик Асрор Воҳидов аз худ маҳорати баланд нишон дода рақибро бо нокаут фиристонд. хотиррасо мекунем, ки варзишгари шинохтаи тоҷик Асрор Воҳидов дар рақобати ҳаштуми хеш низ пирӯзии комил ба даст овард. ҷиҳати ҷалби васеи наврасон ба тарзи ҳаёти солим, мураббии Федератсияи ғайрикасбии Униfied Матлуба Каримова тадбирҳои махсус андешида ҳамарӯза пеш аз оғози тамринҳо машқҳои дастаҷамонаро доир менамояд. Ба гуфти Мавсуф, машқҳои пагоҳирӯзӣ варзишгаронро ба тамрину омӯзиш омода мекунад. Аз рафти баргузории ин иқдом ҳамкорони мо сюжа омода намуданд. дар ҷомеаи имрӯз ташаккули тарзи ҳаёти солим аз масоили аввалин дараҷа дониста мешавад, зеро барномаи миллии ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2011-2020 тавонист оммаи васеи кишварро тандуруст намояду сокинон ба варзишу солимӣ ва тарбияи ҷисмонӣ машғул шаванд. Дар тӯли 10 соли охир дар доираи татбиқи барномаи миллии ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирию таваҷҷуҳи пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ташаккули тарзи ҳаёти солим дар байни аҳолӣ тадбирҳои зиёди муҳим анҷом дода шудааст. барномаи миллии ташаккули тарзи ҳаёти солим барои солҳои 2021-2025 ки бо иқдоми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай таҳияи лоиҳаи он шурӯъ гардидааст, метавонад дар солимии ҷомеа ва рушди минбаъдаи варзиш мусоидат намояд. Дар тайи намудани ин роҳ пеш аз ҳама саҳми варзишгарон назаррас аст. Аз ин рӯ гурӯҳи эҷодии барнома тасмим гирифт, ки шоҳиди тамринҳои варзишгарони наврас аз намудҳои гуногуни варзиш гардад. машқҳои пагоҳирӯзӣ низ метавонад дар самти ташаккули тарзи ҳаёти солим мусоидат кунад. аз ин рӯ тамринҳои мураббӣ Матлуба Каримова бо варзишгарони наврас маҳз аз чунин машқҳо оғоз меёбад. тамоми ҷаҳон тарзи ҳаёти солим мебаранд. имрӯз мебинед ки анамин коронавирусе ки омад, пандемия, баъди ин касалҳо мардум бисёртар рӯ ба варзиш меоранд ва кӯшиш мекунанд ҳамеша ҷонибдори тарзи ҳаёти солим бошад. ва имрӯз чӣ хеле ки шумо шоҳид ҳастед, мебинед ҷавонони мо дар ин толор машқ мекунанд, ҳам барои саломатии худ, ҳам барои омода гирифтан барои мусобиқаҳо. мураббӣ Матлуба Каримова дар риштаи Унифайти ғайрикасбӣ варзишгаронро омода менамояд. Мавсуф қайд намуд, ки кӯдакону наврасони зиёд ба машқу тамрин ва маҳфилҳои амалкунандаи варзиш меоянд ва кор бо онҳо низ барояш писанд аст. Ба гуфти Мавсуф, тамринҳо асосан дар ду баст ҷараён мегирад. тибқи иттилоъ, ду сабқате ки соли равон аз ин намуд бо ибтикори Федератсияи ғайрикасбии Унифайт доир гардид, шогирдонаш иштироки фаъол намуда музаффарият ба даст оварданд.
من در مسابقه جمهوریوی در اونیفایت غیرکسبی سزاوار جای اول گشتم. مربی من مطلوبه کریم و ما را به این گونه ورزش بسیار آماده کرد و ما بسیار تیاری خوب دیدیم. با تیاری جدی به مسابقه برآمده سزاوار جای اول گشتیم. من مینداری خودم را به مطلوبه کریمова میرسونم که مرا تیار کرده به مسابقه شهری جای اول را اشغال کرده. میخواهم با زیادتر مشق کرده در دیگر مسابقه ها غالب برایم. من از خردی به ورزش مشغول هستم. استادی من بختیبه کریمov میباشد. من در این مسابقه های شهری و جمهوریوی برآمد کرده سزاوار جای اول را گرفتم. من به استاد خود بختیبه کریمov تشکر میگویم که تا که او به من کمک کرده و من به مسابقه های شهری جمهوریوی رفته سزاوار جای اول را گرفتم. من میخواهم مثل استادم پرچم برداری ملت شوم. دستپروران این رشته ورزش هم دختران و هم پسران می باشند. اکثری تمرین های مربی با ورزشگران در تالار ورزشی کمیته اندازی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان صورت می گیرد و برای آنها در تالار شرایط ضروری مهیا کرده شده است. مسابقه جمهوریوی ما را انتظار بود که در آنجا در این مسابقه شاگردان من اشتراک کردند، هم دختر و هم پسرها، یعنی که جای اول را به دست آوردند. من باعث افتخار میکنم که چنین جوانان بسیارتر از کارهای بد دست میکشند و آمده به تالارهای ورزشی با مشق و تمرین مشغول هستند. ما باید شکرانه انامین وطن رو استقلالیت کنیم که استقلالیت به ما دست داد که ما جوانان بسیارتر به ورزش مشغول شویم، کوشش کنیم پرچم ملتی خود را بلند برداریم و در آینده ما تیاری دیده ایستادیم. مسابقه های جهانی و آسیایی و بین المللی ما را در پیش انتظار هستند و ما در این خیلی که شما شاهد هستید دیده ایستادید ما تیاری آمادگی میبینیم و من باوری کلان دارم که شاگردان من در این مسابقه دسته یکچین برآمد کرده پرچم ملت ما را بلند میبرند. باعث قید است که فدراسیون غیرکسبی اونیفاید در تاجیکستان سال 2012 تأسیس یافته است. یکی از هدفهای اساسی فدراسیون غیرکسبی اونیفاید تیار کردن ورزشکاران لیاقتمند بوده. با این وسیله عمومی گرداندن تربیت جسمانی و ورزش میباشد. فدراسیون مذکور از قبیل فدراسیون‌هایی است که در شرایط کنونی در بابت انکشاف دادن مکتب‌های آن در منطقه‌های کشور همزمان اشتراک فعالانه دستپرورانش در سبقت‌های مختلف بین‌المللی نظر است. سال جاری هم میبایست دستپروران فدراسیون در یک قطار مسابقه‌های جهانی و آسیایی شرکت ورزند، ولی با علت بیماری همگیر مسابقه‌ها به تأخیر گذاشته شدند. قابل قید است که اونیفایدچیان کشور پیوسته کوشش میکنند تا این نمود ورزش در مملکت رشد کند و دستپروران آن بر نتیجه های نظررس نایل گردند. علاوه بر این چنین تمرین های پی در پی شرایط فراهم می آورد که نورسان تاجیک از نمودهای مختلف ورزش خصوصا اونیفاید در سبقت های ورزشی شرکت ورزیده دست بالا گردند. در سال 2021 این ورزشگران نورس را مسابقه های جمهوریوی و بین المللی انتظار است. ورزشگران نورس اعضای شورای جمهوریوی دیناموی وزارت کارهای داخلی در مسابقه جمهوریوی اوید با کاراته کیوکوشینکای بین نورسان و دستاورد نظررس صاحب گردیدند. در این مسابقه دسته مذکور را 39 نفر دستپروران مربی شایسته جمهوری سید احمد رحمانوف نمایندگی کردند. مویه افتخار است که 28 نفر دیناموچیان نورس صاحب جایهای نمایان گردیدند. از جمله 7 نفر مقام اول، 10 نفر زینه دوم و 11 نفر مقام سوم را صاحب گشتند. در مسابقه مذکور 8 دسته مکتب‌های ورزشی از تمام منطقه‌های جمهوری، ولایت مختار کوهستانی بدخشان، ولایت‌های سوغد و ختلان، شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری و شهر دوشنبه با تعداد بیش از 200 نفر کودکان و نورسان شرکت ورزیدند. غالبان با مدال و افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی تشکیل کنندگان مسابقه قدردانی کرده شدند. فوتبال بازی رقم 1 اعتراف شده است و همه ساله صف دوستدارانش زیاد می‌گردد. بنابراین مسئولین ساحه کوشش می‌کنند که فوتبال بازان بهترین را به میدان برآورند. آماده کردن ورزشگران کسبی محض از میدان‌های خرد آغاز می‌گردد. همکاران ما از تمرین‌های فوتبال بازان نورس سوژه آموده نمودند.
футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш ба ҳисоб рафта дар миёни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёдро касб намудааст. Дар даврони истиқлолияти давлатӣ ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳо барои рушди ин намуди варзиш тамоми имкониятҳоро равона намудааст. Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олӣ оид ба футболи пойтахт аз замони таъсисёбӣ то инҷониб дар тарбия ва ба воя расонидани бозингарони лаёқатманд назаррас аст. далели ин гуфтаҳо узви тимҳои мухталифи кишвар гардидани тарбиятгирандагони ин таълимгоҳ дониста мешавад. Мактаби мазкур дар байни дигар мактабҳои варзишии шаҳри Душанбе эътибори хоса дорад, зеро ки ҳунарнамоии хуби дастпарварони он на фақат дар мусобиқаҳои дохил, балки берун аз марзи ватан ҳам баръало мушоҳида мешавад. яке аз мураббии фаъоли мактаби мазкур Сафаралӣ Раҳмонов мебошад. мавсуф бештар бо кӯдакону наврасон кор мекунад. ӯ тавонистааст шогирдони зиёдро ба майдони рақобат ворид намояд. имрӯз низ гурӯҳи эҷодӣ шоҳиди тамринҳои пайдарпай навомӯзони ин муассиса гардид. бачаҳое ки нав машқ кардестанд дар инҷо ҳама ино нав қадам ба футбол монда истодаянд. шогирдони нави ман мебошад. ҷоми шаҳри Душанбе моҳи март баргузор мешавад. тайёрӣ ба мусобиқа дида истодаем. дар як рӯз 2 маротиба машқ мезгаронем. аз соати 8 то 10, аз 10 то 11:20. боиси қайд аст ки аз ҷониби ҳукумати кишвар қабули барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 ки дар тарҳи нав таҳия ва тасдиқ гардидааст, метавонад дар баландбардоштани мақоми футболи тоҷик боз ҳам нақши муассир гузорад, зеро дар доираи ин барнома муҳайё сохтани шароит барои машғул шудан ба футбол ба талаботҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонидани иншоотҳои марбути соҳа, пайдо намудани истеъдодҳои нав дар байни наврасону ҷавонон, гузоштани замина барои рушди футболи касбӣ ва мукаммалгардонии фаъолияти мураббиёну доварони ин намуди варзиш дар назар дошта шудааст. Сафаралӣ Раҳмонов дар он назар аст ки мураббӣ бояд раванди тамрини омӯзиши футболро мунтазам ташкил намояд, то кӯдакон барои ҳамешагӣ дар футбол ҷалб шаванд ва бозингари хуб гарданд. омӯзиш додан на танҳо фаҳмонидан, нишон додан ва маслиҳат додан аст. ин пеш аз ҳама дар раванди тамрин доштани малакае ки тавонад бе сухан ва бе ягон таъкид ба тарбияи нозукиҳои ин варзиш сабаб гардад. дар гурӯҳи хурди навомӯз ки мо ҳангоми сабт бо онҳо рӯбарӯ шудем, бо номи Меҳрона духтараке ба тамрин машғул буд. яке аз шогирдои ман духтар мебошад. як моҳ ман қатъи кор кардам, мебинам ки пешравӣ кард. оянда аз ин давлати Меҳрона мо умеди калон дорем. тӯли 3 сол аст ки дар ҳаминҷо машқ мекунам. ман аз ҳаминҷо шавқ ҳавасам ба футбол буд ки ман футбол кунам ва инак ман орзуҳоям бароварда шуд ва дар инҷо ба футбол машғул ҳастам. мураббии мо Сафаралӣ Раҳмонов ва мо дарсҳои тамринҳои хуб медиҳанд. бояд қайд намуд ки бо ташаббуси Федератсияи футболи Тоҷикистон сол ба сол майдонҳои сунъии замонавӣ на фақат дар марказ, балки дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳурӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад ки ин бешубҳа дар пешрафти футболи тоҷик мусоидат менамояд. дар мусобиқае ки ба наздики байни 13 солҳои ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта буд, дар ин ҷо дастае ки мо мондем ғолиби сазовори ҷои якум гаштем. и дар ин мусобиқае ки шуд, яке аз бозингарои беҳтарини мо Раҳимзодаи Фурқон сазовори беҳтарин бозингар шуд байни 10 дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон. мавриди зикр аст ки футболбозони навраси мо дар соҳаи варзиши тоҷик саҳифаи навро боз карданд. ин навигарӣ маҳз дар даврони истиқлолият ба вуқӯъ пайваста аст. албатта сухан дар мавзӯи бозиҳои қаҳрамони Осиё меравад ки дастаи якачини наврасони тоҷик ба сафи ҷоизадорон шомил шуда ба ин васила ҳаққи дар чемпионати ҷаҳон ширкат варзиданро пайдо карданд. умед аст ки ин навомӯзон низ бо тамринҳои мунтазам ҳамчун футболбозони касбӣ ба воя мерасанд ва дар рушди ин навъи варзиш саҳмгузорӣ
гузорӣ менамоянд, зеро футболбозони машҳур ва соҳибмактаб низ маҳз аз чунин майдонҳо фаъолияташонро оғоз намуда бо тамринҳои пайдарпай натиҷаи дилхоҳро ба даст оварданд. қайқрони низ намуди олимпӣ аст ва имрӯзҳо ба худ дилбохтагони зиёд дорад. Аксари завқмандони ин риштаи варзиши олимпӣ наврасону ҷавонон мебошад ва барои музаффарият ба даст овардан пайваста талош мекунанд. гузориши навбатӣ дар ин раванд омода гардидааст. қайқронӣ аз ҷумлаи риштаҳои варзиши олимпӣ мебошад. Варзишгарони ин ришта ҳам барои муаррифии кишвар пайваста талош мекунанд, зеро дар Тоҷикистон алоқамандон ба риштаи қайқронӣ кам нестанд ва дар ин намуди олимпӣ мо дорои устодони варзиш ва ғолибони ҷоизадорон мебошем. Бо мақсади шиносоӣ пайдо намудан аз фаъолияти ҳамарӯзаи дастпарварони ин намуди варзиш, гурӯҳи эҷодӣ ба машқгоҳи қайқронон рафт. Тавре маълум гардид, дар пойтахти кишвар айни замон дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба риштаҳои амалӣ ин навъи варзиш ба дилбохтагонаш омӯзонида мешавад. Барои гарм шудани бадан дастпарварони ҳама намуди варзиш аввал ба варзиши сабук ва ҳаракатҳои омодашавандаи варзишӣ машғул мешаванд, ки дар ин тамрингоҳ низ ин усул ба чашм расид. дар ин намуди варзиш тӯли 1 сол шудааст ки машқу тамрин мекунам ва дар чемпионати ҷумҳуриявии Тоҷикистон иштирок карда сазовори ҷои дуюм шуда ва мехоҳам ки машқу тамрин карда дар чемпионатҳои шаҳрию олимпӣ иштирок кунам ва сазовори ҷои аввал шуда парчами Тоҷикистонро боло вардорам. мураббии ин риштаи варзиш Нурмуҳаммади Тоҳир 20 сол боз инҷониб ба наврасон маҳорати қайқрониро аз рӯи ду намуд каноэ ва байдарка меомӯзонад. Ба гуфти Мавсуф сол ба сол завқмандони қайқронӣ аз ҳисоби наврасон зиёд мегардад. чуноне ки маълум гардид, ҳар варзишгаре ки ба тамринҳои омӯзишӣ фаро гирифта мешавад, аввал дар қайқҳои сунъӣ ки барои обу тоб ёфтани қайқронон омода карда шудааст, нерӯ ва маҳорати худро санҷида техникаи варзишиашро ба он мувофиқ менамояд. таҷҳизоти варзишӣ ба наврасон имконият медиҳад ки вазну ҳаракати худро болои ин дастгоҳ нигоҳ доранд ва таҷриба омӯзанд. тӯли 2 сол аст ки дар ин намуди варзиши қайқронӣ машқу тамрин дорам. устоди ман Нурмуҳаммади Тоҳирӣ мебошад ва устод ба мо нозикиҳои ин варзишро меомӯзад ва ба ман ин намуди варзиш маъқул аст. соли ҷорӣ дар 2 мусобиқа иштирок варзидам ва дар ҳарбиашон ғолиб омадам. мураббӣ Нурмуҳаммади Тоҳир қайд намуд ки дар мактаби махсуси варзишӣ захираҳои олимпӣ рақами 4-уми пойтахт оид ба шиноварӣ ва ҷаҳиш дар об низ ин намуди варзиш ба наврасону ҷавонон омӯзонида мешавад. дар маҷмӯъ дар шаҳри Душанбе қайқронон дар 10 гурӯҳ пайваста машқу тамрин менамоянд. қайқронӣ ба ман писанд аст. тӯли 1 сол мешавад ки ман дар ин қайқронӣ машқ мекунам. маро падарам овардааст. ҳамин сол ман ҷои 1 гирифтам байни наврасони хурд. боиси қайд аст ки варзиши қайқронӣ дар Тоҷикистон санъати ногузири худро дорад. албатта сухан дар мавзӯи шоҳкориҳои қайқронони машҳури тоҷик ба мисли Иброҳим Ҳасанов, бародарон Юрий ва Михаил Лабановҳо меравад, ки борҳо дар арсаи ҷаҳониву осиёӣ эътибори давлатро баланд бардоштанд. муваффақияти беназири эшон боиси таваҷҷӯҳи барзиёди ҷавонону наврасон дар риштаи қайқронӣ гардидааст. дар замони истиқлолият аз миёни варзишгарони тоҷик муваффақияту музаффариятро Шаҳриёр Даминов бо номаш сабт кард. Мавсуф дар ҷоми ҷаҳон дар масофаи 500 метр ҷоизаи биринҷӣ, дар масофаи 1000 метр нишони тилло ва дар чемпионати осиёӣ медали нуқраро ба даст овардааст. айни ҳол қайқронӣ дар 3 минтақаи кишварамон шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон амал мекунад. боиси қайд аст ки соли ҷорӣ аз ин навъи варзиш дар мамлакат 3 сабқати сатҳи ҷумҳуриявӣ, чемпионати ҷумҳуриявӣ миёни калонсолон, мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни ҷавонон ва чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон миёни наврасон доир гардидааст.
гуфтан ҷоиз аст, ки маҳз ба воситаи ин тадбирҳои варзишӣ дараҷаи тахассусии қайиқронон муайян карда мешавад. тибқи иттилоъ, айни замон қайиқронони кишвар ба чемпионати осиёӣ, ки моҳи март дар Таиланд ба нақша гирифта шудааст, омодагӣ мегиранд. дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба бадминтон баргузор шуд. дар он варзишгарони дастаи хатлон 1 маҳорати баланд нишон дода 7 медали тилло, 9 нуқра, 1 медали биринҷиро ба даст оварданд. дастаи душанбе сазовори 3 медали тилло, 2 нуқра, 1 биринҷӣ гардид. шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ 2 тилло, 1 нуқра, 1 биринҷӣ, рашт 2 тилло, 1 биринҷӣ, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон 1 тилло, 5 биринҷӣ, суғд 3 нуқра, 5 биринҷӣ ва хатлон 2 1 медали биринҷӣ ба даст оварданд. ёдовар мешавем, ки мусобиқа миёни наврасон дар 3 синну сол 12-13 сола, 14-15 сола ва 16-17 сола дар сатҳи баланд баргузор шуд. дар мусобиқаи мазкур беш аз 100 варзишгар дар ҳайати дастаҳои душанбе, хатлон 1, хатлон 2, суғд, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, рашт ва шаҳру навоҳии тобеи ҷумҳурӣ ширкат карданд. бинандагони азиз, анҷоми барномаи 7 рӯзи варзиш буд. мо аҳли эҷод кӯшиш намудем, ки набзи як ҳафтаи варзиширо ба шумо пешниҳод намоем. хайр, тарбияи ҷисмониро шиёри худ намоед.